ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз бо шумо дар як-ду мавзӯъҳои хело муҳим ки аз тарафи муҳоҷирон айнан дар ҳамин мавзӯъҳо як-ду рӯзи охир хело саволҳо зиёд аст, шикоятҳо ҳам зиёд аст, гуфта мегузарем. ҳатман наворо то охир тамошо кунед ва албатта ҳатман ба ёр дӯстони худ партоед, наворо поделиться кунед то ин ки онҳо ҳам хабардор шаванд ва ба ин мушкилиҳо рӯбарӯ нашаванд. Мавзӯъҳо оиди маҳкам шудани картаҳои Сбербанк, оиди рафта патент кардан ва то 15 июн мегӯянд боз муҳлат дароз шудааст. Ҳамин мавзӯъ ҳаст ки маълумотҳои дуруст ба шумо пешниҳод мекунам. ҳатман наворо тамошо кунед. Бинобар сабаби маҳкам будани сарҳадҳо якчанд доруҳои гиёҳие ки аз ширкати Даво бачаҳо бисёр мехаранд тамом шудагӣ буд ва надоштанд. Бачаҳо онҳоро ваъда кардагӣ буданд ки агар омад доруҳоямон ҳатман шуморо огоҳ мекунем ва масла хилба ки яке аз доруҳои беҳтарин аст барои дарди гурда, барои простатит, барои дигар бемориҳои мардонагӣ ва ҳамчунин масла имбир ки ин ҳам барои бемориҳои мардонагӣ, барои бақувват кардани организм ҳаст. Аллакай омода расид дар ширкати Даво. Метавонед кадоме ки ваъда кардагӣ буданд шуморо занг занед, муроҷиат кунед ва бигиред. Дӯстои азиз, аллакай 3 сол аст бо ширкати Даво мо кор мекунем. Бори ҳам ягон касро фиреб накарданд, моро шарманда накарданд. Барои ҳамин бо гардани баланд шуморо тавсия метиҳем ки аз ин ширкат доруҳои бисёр ба монанди фарбе шудан барои ришу мӯи сар баровардан, барои бақувват кардани мардонагӣ, эпимедиум наяпаста ва якчанд доруҳои дигар барои дарди буғумҳо, барои дигар дардҳо дар ин ширкат ҳаст. Занг занед, дар WhatsApp нависед, агар ки сари вақт не дертар ба шумо ҳатман ҷавоб метиҳанд. дӯстони гиромӣ, мегузарем ба мавзӯи якумамон. Мавзӯъ ин аст ки якчанд рӯзи охир аст хело зиёд бачаҳо ба ман ҳамон экраншона скриншот карда мепартоянд ки Сбербанк онлайни онҳо маҳкам шудагӣ аст ва дар маблағашон, яъне ки дар балансашон пулҳои калон аст ки Сбербанк онҳоро блокировать мекунад. Агар шумо ҳам дар Русия ҳастед, дар Сбербанк картаатон пулҳои калон доред, вале худатон дар ягон ҷо официально кор намекунед, тавсия метиҳам ки дӯстои азиз пулҳоятонро аз картаҳоятон снимат кунед. Чунки вақте ки картаи шумо агар заблокировать мешавад, ягон хел подозрительный оператсион мешавад, маҳкам мешавад ва шумо барои кушодани картаатон ба Сбербанк меравед, муроҷиат мекунед, ба шумо дар он ҷо савол мешавад ки агар шумо дар ягон ҷо кор мекунед официально, аз ҷои коратон справка пешниҳод кунед ки мисол 6 моҳ аст, справка ки 7 моҳ аст, справкаи маошатон ки мо донем ки дар ҳақиқат пулҳои шумо аз роҳи дуруст ба картаи шумо медарояд, на аз ягон роҳҳои дигар. яъне ки подозрительный оператсия мешавад, картаи шуморо заблокировать мекунанд. хуб дӯстои азиз, агар шумо дар ягон ҷо официально кор намекунед, справка нишон дода наметавонед, бисёри бачаҳо барои пулҳояшонро аз Сбербанк гирифтан хело азоб мекашанд. дигар роҳҳое ки шумо доказат кунед ки пулҳои шумо ҳаст, намедонам шумо бемор ҳастед, аз хона равон кардан барои табобат, кашокашаш дароз мешавад ва ман бовар дорам ки ба шумо ҳамин кашокашҳо лозим нест дар ҳамин шабрӯзҳо. хубаш агар официально кор намекунед, аз картаҳоятон пулҳоятонро снимат карда бигиред. агар касоне ки ба ҳамин аҳвол гирифтор шудагӣ ҳастанд, дар комментария хоҳиш мекунам бинависед, то ин ки дигарҳо ҳастанд баъзе нафарҳое ки моро бовар мекунанд, боз баъзеҳое ҳастанд ки ба як бор ду бор гапро намефаҳманд. рости гап. хуб, мегузарем ба мавзӯи дуюмамон. шикояти дуюми муҳоҷирон аз ин буд ки занг зада бо мо ҳамсӯҳбат мешаванд, мегӯянд ки паспорти мо печаташ қалбакӣ буд, яъне ки граница гӯё мебаранд мебиранд, вале дар даруни подвал печат мезананд. касе ки ҳамохалӣ доштагӣ бошад, патент кунӣ наравед дӯстои азиз, барое ки касе ки рафт пули патентро супорид, экзаменро гузашт, ҳамаи духтуру ҳама чизро гузашт, пулҳоро ҳамаро расход кард ва пас аз 1 моҳ барои гирифтани патент рафт, вале ӯро патент надоданду ӯро аз ҳамон ҷо гирифта ба адел бурда, дар ҳамон адел депорт карда ё ки ба спецприён мебаранд, ё ки ба шумо муҳлат метиҳанд ки аз сарҳади Русия 10 рӯз пас хориҷ шав. барои ҳамин хотир дӯстои азиз, ҳар нафаре ки аз шиносои шумо ҳаст, ҳамин навро равон кунед бубинад. касе печати қалбакӣ дорад дар паспорташ, патент кунӣ наравед. ман дилам месӯзад ба ҳамон пулҳое ки шумо дар он ҷо расход мекунед ва болои ин шумо депорт мегиред. яъне ки запрет на въезд, шуморо аз бадарға мекунанд аз
сарҳади Русия. ва як ҳафта пеш худам дар Красногорск будам, дар мигратсиони центр, яъне ки мигратсиони центр барои Подмосква, Московская область, Красногорск аст. Дар он ҷо будам ва худам дидам ки вақте ки бачаҳо барои гирифтани патент мераванд, як 5-6 дар ҳаст, дар он ҷо мардум навбат меистанд ва як даре ҳаст ки паспортҳоро нигоҳ карда як махсус одамҳоро дар ин дар қарор мемонанд. ин дар барои тафтиши дубора ҳаст, яъне ҳамон одамҳое ки подозрителни ҳастанд аз ин дар медароянд. Якта ба ҳазур ҳар як шиносномаро ба ҳузур тафтиш мекунанд. Аз ҳамин хотир нарушени камам ки доштагӣ бошед дар он ҷо мебарояд, чунки сахт ҳамин чизро тафтиш карда истодаанд. Ва нафарое ки аз ҳар ҷо шунавидед ки гӯё то 15 сентябр дароз шудагӣ аст будубоши муҳоҷирон, яъне ки продлит шудагӣ аст ҳамон укази Путин. Ин гуна нест. ҳозир ҳамин гапҳо ҳаст. имрӯз 28 май, то ҳоло ягон гап нест. агар баъди 28 май ягон чиз шояд шавад, ман намедонам. бисёри баъд пурсидам, барои ин хотир ҷавоб додаистам. фақат то 15 июн нею, то 30 июн аст. бинобар сабабе ки ҳам мардуми Ӯзбекистон ва мардуми Тоҷикистон зиёд ҳастанд дар ҳамон чӣ мегӯям марказҳое ки хизматрасонии муҳоҷирон аст, ба ҳамин ду кишвар иҷозат шуд ки то 15 июн нею, то 30 июн худро легализоват кунед. ва дониста бошед ки агар ҳар нафаре ки то 15 успед накард, зиқ нашавед, то 30 муҳлат доред. ҳамин буд маълумотҳое ки ба шумо расонидам. ҳар нафаре ки картаи Сбербанк дорад, вале официально дар ягон ҷо кор намекунад, дар картааш суми бисёр аст, хоҳиш мекунам суммаҳоятонро, маблағҳоятонро аз картаҳоятон снимат карда бигиред. агар ки заблокировать шавад, ба шумо як балои бад ба сартон гӯё ки меояд. ин як. дуюмаш, паспортҳое ки қавлакӣ печат дорад, патент супорӣ наравед, ба шумо патент наметиҳанд, баръакс маблағатон месӯзад, балои бад ба саратон меояд. сеюмаш, то 15 сентябр ҳоли дароз шудагӣ нест, ин гап аст. то 15 июнам нею, то 30 июн аст барои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. ин буд хабарҳое ки мо аз комментарияҳо ва аз саволҳои инстаграму ватсап нигоҳ карда хостем дар ин мавзӯъ якта видео карда пешниҳод кунем, ки ҳама буфаҳманд. боқӣ ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. касе дар шабакаи мо обуна нест, обуна шавед. наврҳои беҳтаринро дар оянда барои шумо пешкаш хоҳем кард. боқӣ худованд нигаҳбонатон. хайр дӯстони азиз.